ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдотарҷумон Кароматулло Сатторов. امروز تحت ریاست رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان فیضعلی ایدیزاده جلسه نوبتی اجلاسی یکم مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم برگزار گردید. در اجلاسی سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت دولت کویت اوید با کناره‌گیری از اندازبندی دو کارتا و پیشگیری نمودن سرکشی از سپردن اندازها از درآمد و سرمایه لایحه قانون‌های جمهوری تاجیکستان اوید با وارد نمودن تغییر الهه‌ها با قانون جمهوری تاجیکستان درباره بنقشه‌گیری استراتژی و دورنماسازی دولتی اوید با وارد نمودن تغییرات الهه با قانون جمهوری تاجیکستان درباره خرید دولتی اوید با وارد نمودن تغییر الهه‌ها با قانون جمهوری تاجیکستان درباره دارو، مال‌های طبی و فعالیت فارماسیتی اوید با وارد نمودن تغییر الهه‌ها با قانون جمهوری تاجیکستان درباره بی‌خطری صنعتی ابیکت‌های استحصالی خطرناک و اوید با لایحه قرار مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره انتخاب نماینده مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در سود کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان مورد بررسی قرار گرفت. مسئله‌های روزنامه‌ро با وکیلان، راهبران و مسئولان وزارت رشد اقتصاد و سودا، وزارت مالیه، وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی، اگنتی خرید دولتی مال، کار و خدمترسانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، خدمات نظارت دولتی بی‌خطری کارها در صنعت و کوهکاری و کمیته‌های مجلسی نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اوید با ترتیبات حقوقی، مدافع و امنیت و اوید با اقتصاد و مالیه шинос намуданд. аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. мавзӯи дигар: ҷараёни бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод ва рафти расонидани кӯмакҳои аввалия ба мардуми зарардида таҳти назорат ва таваҷҷӯҳи доимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар асоси дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагони заминларзаи ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод кӯмак иборат аз хӯрокворӣ, ашёи хоҷагидорӣ ва масолеҳи сохтмонӣ фиристода шуд. дар асоси дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои аз заминҷунбии зарардидаи ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод кӯмак расонида шуд. корбори мошинҳо иборат аз масолаи сохтмонӣ аз қабили семент, арматур, чӯбу тахта расонида шуд. сокинони зарардида аз дастгириҳои пешвои муаззами миллат дар ин рӯзҳои барояшон мушкил сипосу миннатдории хешро изҳор менамоянд. кӯмакҳои навбатии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бар ноҳияи Рашт аз намуди масъулияи сохтмонӣ, хӯрока ва ашёи рӯзгор дастгирӣ шуданд ва мардуми ноҳияи Рашт ҳеҷ гоҳ худро танҳо ҳис намонанд. мо сокинони ноҳияи Рашт миннатдории самимии хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем. кӯмакҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат ба оилаҳои зарардидаи ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод расонида шуд. маводҳои озуқаворӣ асосан аз молҳои ниёзи аввал, орд, биринҷ, равған, шакар иборат буда ба оилаҳои зарардида расонида шуд. бо супориши ҳукумати ҷумҳурӣ аз соатҳои аввали рух додани ҳодиса намояндагони ҳукумати ҷумҳурӣ таҳти роҳбарии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Зиёзода Сулаймон ва дигар сохтору идораҳои марбута ба ҷои ҳодиса омада ба аҳолии зарардида суҳбату мулоқот намуда ба оилаҳои зарардида кӯмак расониданд. мардум бори дигар шукргузорӣ аз он мекунанд ки дар рӯзи вазнини офати табиӣ пешвои муаззами миллат дар паҳлӯи мардум қарор дорад ва аз ҳар лаҳза ва ҳар дақиқа кӯмакҳои аввалияи тиббӣ, кӯмакҳои сохтмонӣ, кӯмакҳои ғизои аввал, хӯрокҳои нарм ба мардум дастрас шуда истодааст. имрӯз дар партави дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳисоби агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар оилаи зарардидаи ноҳияҳои Тоҷикободу Рашт 200 килограмм орд, 20 литр равған, 20 килограмм шакар, 20 килограмм марҷумак, 25 килограмм биринҷ, 20 килограмм макарон кӯмак расонида шуд.
зарардидагони ин офати табиӣ ба ҷойҳои бехавф кушонида шуда роҳҳои маҳаллӣ барқарор карда шуданд. сокинони аз офати табиӣ зарардида бо хаймаҳо таъмин гардиданд. ҷиҳати ҳарчи тезтар бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ аз тарафи гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурӣ ва сеҳтоди ноҳиявӣ дар маҳалҳои зарардида тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида истодааст. имрӯз дар китобхонаи миллӣ бо ташаббуси вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таҳти унвони баланд бардоштани малака ва маҳорати наврасону ҷавонони тоҷикистон барои кор ва зиндагӣ ҳамоиш баргузор гардид. дар кори ҳамоиш масъалаҳои марбут ба рушди малакаҳои наврасону ҷавонон дар заминаи муносибати босалоҳият ба таълим, рақамикунонии соҳаи маориф ва таҳкими нақши таҳсилоти миёнаи касбӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар ҳамоиш муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ роҳбарияти вазоратҳои маориф ва илм, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон, кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, сафири намояндагии Иттиҳодияи Аврупо дар Тоҷикистон, роҳбари намояндагии ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон ва намояндагони вазорату кумитаҳои дахлдор ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ иштирок доштанд. меҳмонон сараввал аз намоиши дастоварду муваффақият ва маҳсули эҷоди хонандагон дидан карданд. муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ зикр намуд ки татбиқи муносибати босалоҳият ба таълим дар доираи стратегияи миллии рушди маориф барои давраи то соли 2030 яке аз самтҳои калидии сиёсати давлатии соҳаи маориф маҳсуб меёбад. ин раванд ба таъмини омӯзиши босифат, фарогир ва рушди малакаҳои зиндагӣ ва меҳнатии насли наврас нигаронида шудааст. дар кори конфронс масъалаҳои марбут ба рушди малакаҳои наврасону ҷавонон дар заминаи муносибати босалоҳият ба таълим, рақамикунонии соҳаи маориф ва таҳкими нақши таҳсилоти миёнаи касбӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. сипас вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон баромад намуда қайд кард ки мақсад ва ҳадафи фаъолияти низоми маорифи дилхоҳ кишвар пеш аз ҳама ба омода намудани мутахассисони баландихтисоси бахшҳои мухталифи хуҷагии халқ ва давлату миллат равона шуда масъалаи рушди касбият ва таҳкими захираҳои инсонӣ ҷузъи ҷудонашавандаи фаъолияти ҳаётан муҳими ин соҳа ба шумор меравад. бо дарки амиқи ин масъала президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати давлатии иҷтимоии хеш дастгирии пайвастаро ҷорӣ намуда навгониҳои олами илму таҳсилотро ба низоми таҳсилоти миллӣ яке аз шартҳои асосии баландбардоштани сатҳу сифати таҳсилот ва дар ин замина ба камол расонидани насли наврасу соҳибихтиёрро калиди муваффақияти аҳли илму маориф медонанд. зикр гардид ки ин ҳамоиш платформаи муҳим барои мубодилаи дониш, таҷриба ва ташаккули дурнамо дар самти баландбардоштани сифати омодагии ҷавонон ба ҳаёти мустақилона ва фаъолияти меҳнатӣ мебошад. бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон, инчунин рушду тавсеяи соҳаи сайёҳӣ, муаррифии иқтидори сайёҳии пойтахти кишвар ва дар ин замина ҷалби бештари сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба шаҳри Душанбе, имрӯз дар муассисаи давлатии майдони Истиқлол намоиши аксҳои Душанбе ва пресс-тур доир гардид. дар намоиши аксҳои Душанбе роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ва кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуда қайд карданд ки ин ҳама пешравиҳои рӯзафзун ва рушду тараққиёт маҳз ба туфайли истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ, сулҳи саросарӣ, амнiyату субот ҳамчун пойдевор ва маншаи ҳамаи пешрафту комёбиҳои назаррас дар соҳаҳои гуногуни шаҳрдорӣ рӯи кор омада, умеди мардумро ба ояндаи дурахшони давлати соҳиби истиқлол беш аз пеш афзун менамояд. воқеан пойтахт муаррифгари давлату миллат буда барои бегазанду беолоиш нигоҳ доштан ва ба оламиён ба таври шоиста шинос кардани он кормандони мақомоти давлативу ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳар сокини ватандӯсти мамлакат вазифадору масъул мебошад. амалҳои бунёдкорӣ ва созандагӣ сокинони пойтахт махсусан ҷавононро водор месозанд ки ба қадри истиқлоли давлатӣ, сулҳу суботи саросарӣ бирасанд ва дар татбиқи сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат
محترم امامعلی رحمان و اقدام نجیبانه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی سهم نظر است گذارند. در نمایش مذکور 100 عدد عکس از منظره‌های زیبا و مکان‌های سیاحی پایتخت که از جانب عکسبردار معروف کشور دیدار سعداللهیف عکسبرداری شده است و در سامانه‌های اجتماعی فیسبوک، اینستاگرام، فکانتاکت، تریدز، تیک تاک و تلگرام شعبه رشد سیاحی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه انعکاس می‌گردد رونمایی شد. در اینجا همه تغییرات شهر دوشنبه چطور تغییر یافته است در مدت استقلالیت چند مدت سال. این از سال 2016 سرکار عکس‌ها در اینجا گزارش تا این همین سال عکس برداری شده است. من کوشش میکنم که زیبایی شهر دوشنبه رو عکس برداری کنم و نمایش گذارم. من از سال 2000 من شهر دوشنبه رو عکس برداری میکنم و تغییراتی وای من مشاهده میکنم که چطور تغییر یافته، چطور پیشروی دارد شهر دوشنبه. در رفت نمایش از جانب راهبلدان اوید به عکس‌های به نمایش گذاشته شده که منظره‌های دلفریب، موضع‌های سیاحی و تاریخی پایتخت را انعکاس می‌کنند معرفی شد. نمایش عکس‌های دوشنبه تا 19 اپریل سال روان ادامه خواهد یافت و از آن تمام سیاحان و ساکنان و مهمانان پایتخت می‌توانند دیدن کنند. در دایره نمایشگاه خطسیر سیاحی داخل شهری برای نمایندگان واسطه‌های اخباری عامه راه‌اندازی گردید که ضمن آن اشتراکچیان از مکان‌های تاریخی و فرهنگی و سیاحی پایتخت دیدن نمودند. дар мамлакат бунёди иншооти ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мароми тоза идома доранд. Бояд гуфт, ки қисми муайяни онро иншооти соҳаи маориф, махсусан бинои муассисаҳои таълимиву муассисаҳои томактабӣ ташкил медиҳанд. дар доираи ҳамин бунёдкориҳо дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд дар назди гимназияи рақами 1 ба номи Раҳимҷалил бинои иловагии таълимӣ бунёд мегардад. дар вилояти Суғд вобаста ба таҷлили сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои сохтмонӣ идома дошта, масъулин азм доранд ки беш аз 12 000 иншоотро бо сатҳи баланд бунёд ва мавриди истифода қарор диҳанд. бо ҷонибдорӣ аз ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкорони шаҳри Хуҷанд тасмим гирифтанд, ки бинои иловагиро дар назди гимназияи рақами 1 ба номи Раҳимҷалил бунёд намоянд. зимни боздид аз иншооти мазкур ба раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода иттилоъ дода шуд, ки бинои таълимӣ аз таххона ва 4 ошхона иборат буда, он барои таълиму тарбияи 1200 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ гаштааст. мавриди зикр аст, ки дар шаҳри Хуҷанд талабот ба массаҳои таълимӣ сол аз сол зиёд гардида истодааст. аз ин рӯ сохтану бунёди массаҳои замонавии соҳаи маориф барои таъмини кӯдакону наврасон ба илмомӯзӣ заминаи асосӣ аст. дар гимназияи мо санги асос моҳи декабр гузошта шуд. аз сабаби он ки имрӯз гимназияи мо дар маркази шаҳр воқеъ аст ва зиёда аз 3000 нафар хонандагон доранд, имрӯз бинои иловагӣ иборат аз 4 ошона аллакай корҳо оғоз гардид ва имрӯз тамоми кулли омӯзгорон ки бо категорияҳои олӣ имрӯз ба хонандагон дарс меомӯзанд, илм меомӯзанд, бовар мекунонем ки бо тамоми маҳорати малакии худро барои баҳри баланд бардоштани сифати таълим ва тарбияи хонандагон сафарбар намуда, теъдоди хонандагони болоёқадро ва иштирокчиён дар олимпиадаи озмунҳои ҷумҳуриё зиёд мегардонем. бояд гуфт, ки таи солҳои охир ба бунёди массаҳои соҳаи маориф таваҷҷӯҳи зарурӣ равона гашта, иҷрои тадбирҳо дар ин самт ҷиҳати баландбардоштани сатҳу сифати таълим ва босаводу соҳибмаърифат ба воя расидани насли ҷавон мусоидат менамояд. бинои асосии гимназия соли 2018 бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардида, имрӯз зиёда аз 3000 нафар дар 2 баст ба таълиму тадрис фаро гирифта шуданд. бо назардошти зиёд шудани талаботи аҳолӣ ба мактаб, зарурат пеш омад, ки дар назди гимназия бинои иловагии замонавӣ таъсис дода шавад. тибқи дурнамо бинои мазкур дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шуда, ба аҳли омӯзгорону хонандагон ва ҳам сокинон тӯҳфаи хубе хоҳад гашт. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, сокинони ватандӯси деҳаи Истиқлол дуи ҷамоати деҳоти навободи шаҳри Турсунзода тасмим гирифтанд, ки 4 километр роҳи деҳаашонро бо сифати баланд асфалтпӯш намоянд. ҳамкорамон Бахтиёр Қодирзода мавзӯъро идома медиҳад.
ساکنان وطندوست دهه استقلال دوی جماعت دهات نوآباد شهر ترسونزاده در همبستگی با مقامات اجرایی حکومت دولتی 4 کیلومتر راه نقلیاتگرد حدود دهه را اسفالت پوش نمودند. در جریان این اقدام تمام ساکنان دهه فعالانه اشتراک نموده جهت آباد و زیبا گردانیدن یک گوشه دیار خویش حصه‌گذاری نمودند. چنانه که به نظر می رسید ساکنان با دست و دل گرم و شادی بی اندازه هر یک جهتی سهم گذاشتن در آبادی دیار سعی و کوشش کرده ایستاده بودند. مردم سربلند دهه استقلال دو با افتخار و سرفرازی امروز کوچه های بین دهوی را اسفالت پوش نموده ایستادند. علاوه اسفالت پوش نمودن راه ها در حدود جماعت دهات نوآباد آغاز گردید. ساکنان دهه ها با یک روحیه بولیده با افتخار بلند ملی و برای آباد و خرمگردانی محل خود سهم خود را گذاشته ایستادند. امروزها مشاهده می گردد که در تمام گوشه و کنار شهر ترسونزاده کارهای سازنده وسعت تازه می گیرد. در این برابر اهالی نیز جهت عملی شوی چنین عملهای نیک و شایسته دست جمعانه کمر همت بسته امروزها کوشش نموده ایستادند تا که محل زیست خویش را آباد نمایند. ساکنان جماعت دهات نوآباد با شکرگزاری از فضای صلح و ثبات سرتاسری در مملکت در پیروی به سیاست سازنده و با برار رهبر دولت همین گونه عملهای خیرخواهانه را که از عنعنه‌های نیک نیاگان به حساب می رود با صرفه مبلغ‌های سفر حج برای آبادی یک گوشه دیار خود و بهتر نمودن سطح و صفت زندگی در محل روی کار می گیرند. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон омодагиҳоро барои мизбонии нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ки 29-31 майи соли 2025 дар шаҳри душанбе баргузор мегардад идома медиҳад. дар ҳошияи ин чорабинии сатҳи баланд дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамоишҳои гуногун роҳандозӣ карда мешаванд. чунин як чорабинӣ дар донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ дар шаҳри хуҷанд донишмандони соҳаро ба ҳам овард. дар доираи нақша чорабиниҳо оид ба баргузории ҳамоишҳои илмӣ ҷиҳати ташвиқи ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти об ва ҳифзи пиряхҳо дар донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ дар шаҳри хуҷанд конференсияи байналмилалии илми-амалӣ гузаронида шуд. конфронси мазкур ба эълон гардидани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо бахшида шуда он паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва таъсири он ба истеҳсол ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ аз илм то амал унвон гирифт. дар кори конференсия олимон, муҳаққиқон, омӯзгорон, аспирантону унвонҷӯён, мутахассисон аз донишкадаҳои илми тадқиқотӣ, муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, идору ташкилот аз ҷумла сарраёси кишоварзии вилояти Суғд, институти боғу токпарварӣ ва сабзавоткории вилоят, донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ва устодону донишҷӯёни донишкада иштирок намуданд. тавре қайд гардид, тағйирёбии иқлим яке аз мушкилоти сатҳи ҷаҳонӣ ба шумор рафта, таъсири он ба бахшҳои гуногуни иқтисоди кишвар, хусусан ба соҳаи кишоварзӣ хеле калон мебошад. конференсияи мазкур бевосита барои таблиғи бештари ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат дар байни донишҷӯён дар байни ҷавонон равона гардидааст ки дар кори он беш аз 30 нафар мутахассисони соҳа имрӯз баҳсу мунозира дар самтҳои мазкур баргузор менамоянд. донишкадаи политехникӣ дар самти омода намудани мутахассисони соҳаи кишоварзӣ дар минтақаи шимоли кишвар донишкадаи калидӣ ба ҳисоб меравад ки имрӯз дар доираи нигоҳдории маҳсулоти растанӣ, омода кардани хӯроки ғизоӣ ва хӯроки умум кадроҳои баланд ихтисос омода мекунад. мақсади конференсия табодули таҷриба, шиносоӣ бо натиҷаи корҳои илмиву тадқиқотии олимон дар ин соҳа, пешниҳоди тавсияҳо доир ба ҳалли мушкилоти мавҷуда мебошад. сипас дар рафти конференсия дар мавзӯъҳои рушди комплекси агросаноатӣ дар шароити тағйирёбии иқлим вобаста ба минтақа, табиати пиряхҳои Тоҷикистон ва дурнамои маҳдуднамоии раванди коҳишёбии онҳо, таъсири тағйирёбии иқлим ба кишоварзӣ ва роҳҳои мутобиқшавӣ ба он,
استفاده تکنولوژی‌های کم مصرف و استوار آبیاری در پرورش زراعت‌ها از جانب اشتراکداران کنفرانس معروضه‌های علمی معرفی کرده شدند. در آخر از جانب عالمان جهت مطابق گردانی ساحه کشاورزی به گرمشوی اقلیم، استفاده ثمرناک ذخیره‌های آبی، تکمیل دادن تکنولوژی استحصال و کارکرد محصولات کشاورزی در شرایط تغییریابی اقلیم، پیشگیری آبشوی پیره‌ها، توصیه‌های گوناگون پیشنهاد گردید. بعد از برگزاری سلسله چهاربینی‌های معرفتی فرهنگی در شهر و ناحیه‌های جمهوری، فستیوال جمهوریوی هفته کتاب کودکان و نورسان تاجیکستان به انجام رسید. مراسم پوشیده‌شوی این فستیوال در کتابخانه دولتی بچگانه جمهوریوی به نام میرسعید میرشکر برگزار شد. در مراسم جنبست فستیوال نمایندگان وزارت‌های فرهنگ، معارف و علم، اتفاق نویسندگان تاجیکستان، ادیبان و عالمان، دانشجویان، خوانندگان و آموزگاران اشتراک نمودند. در آغاز همایش معاون وزیر فرهنگ جمهوری تاجیکستان، شاعر خلقی تاجیکستان دولت سفرزاده ابراز نمود که امروز مایه افتخار و خرسندی ماست که در مملکت چنین فستیوال با شکوه برگزار می‌گردد که دوستداران کلام بده را به خود جلب می‌نماید. طول یک هفته که زمزمه فستیوال کتاب بچگان در مملکت تنین انداز بود، نورسان و جوانان بهر برداشتن غذای معنوی می‌شتافتند. پس میتوان به محبت گفت که در ضمیر کودکان تاجیک مهر کتاب ازلی است. ذکر گردید که فستیوال جمهوریوی هفته کتاب کودکان و نورسان تاجیکستان هر سال با تشبث وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان و مؤسسه دولتی کتابخانه دولتی بچگانه جمهوریوی به نام میرسعید میرشکر در مملکت با شکوه و شهامت خاصه تجلیل می‌گردد. سال هفتم است که در سراسر کشور ما آزمون‌های با نفوذی که از طرف رهبر معظم کشور راه اندازی می‌گردد. الکی می‌بینیم که چقدر کودکان و نورسان با کتاب رو آوردن و می‌بینیم که چقدر آزاد سخن می‌گویند با یک دیدی نو. هر یک داستان‌های شعرهایی که قرائت می‌کنیم می‌بینیم که بسیار صمیمی و دلرس هستند و امیدواریم که فستیوال امسال هفته کتاب کودکان نورسان تاجیکستان در خاطر کودکان تا دیر باقی خواهد ماند. ناطقان قید کردند که هدف اساسی برگزاری فستیوال این جلب نسل نورس به مطالعه کتاب، تشکل و تکامل بهترین ملکه‌های دانش، باز هم بلند برداشتن سطح فرهنگ اطلاعاتی کودکان و نورسان، جوانان و به این وسیله در ضمیر آنها تربیت نمودن حس افتخاری ملی، وطن دوستی، گرامی داشتن ارزش‌های ملی و عمومی بشری میباشد. سپس در وضعیت تنتنوی به غالبان و فعالان فستیوال امسال سپاسنامه و دیپلم تقدیم گردید. با ابتکار محفل ادبی پیروان پیشوای ملت که در نزد دانشگاه بین المللی زبانهای خارجی تاجیکستان به نام ساتیم اولوغزاده عمل میکند، در این مؤسسه تعلیمی محفل شعر شاعری خلقی تاجیکستان حق نظرهایی برگزار شد. همکاران ما از جریان این محفل زیبا گزارش میدهند. در افتتاح محفل ادبی رهبریت دانشگاه با اثار پرغنوبت و بلندمضمون شاعر بهای بلند داده آن را در تربیت وطن دوستانه جوانان مهم عنوان کردند. شاعر خلقی تاجیکستان حق نظر غایب از زمره شاعران نامور و برکمال شعر و ادبیات امروز تاجیک است که با اشعار ماندگار و بلندمضمون در زمان معاصر موقع نمایان را صاحب می باشد. اینا شعر گفتند که شعر ماندگار است، شعر مثلا یک روز و دو روز نیست. شعر حق نظر غایب به خصوص در همین سالهای دوران باز سالهای 80 که به اوج رسیده بود شهرت شاعری او، شعر زمان استقلال او باز هم فراتر در برابر مثلا شعر استاد لایق، بازار صابر و دیگران بسیار همچون به صفت همون ماندگاری یعنی شعر عالی بالای کار آمد. محفل شعر شاعری خلقی تاجیکستان حق نظر غایب از مهرنامه دوستان و همسنگران تا سراییدن شعرهای بلند مضمونش از جانب سرایندگان محبوب و مشهور کشور دوام کرد و به کام حاضرین لذت شیرین شعر ناب تاجیکی را برساند. مجموعه های اشعارش مالامال احساس خودشناسی ملی و سرشار روحیه وطن دوستی می باشند. سلسله داستان های او احیانامه، حسرت فردوسی، حسرت اینشتین، اشک آفتاب، سروش خطلان و غیره در ایجادیات شاعر مقام خاصه دارند. مقصد از تهیه این گونه محفل ها باز هم
بیدار کردن احساس وطندوستی و خودشناسی جوانان است که باید شکرگزار باشند که در چنین دولتی آسوده امور به سر میبرند و در چنین یک شرایطی که تمام شرایط امروز برای آنها مهیا است درس علم و ادب میگیرند و باور داریم که این گونه سلسله چهاربینی‌ها یا سلسله محفل‌های ما باز هم ادامه می‌یابد. سرودهای زیادی را بر متن اشعار حق نظر غایب، استاد ادین هاشم و نگین رؤوف سراییدند. امروز ترانه‌های او را اکثر سرایندگان نامی کشور به سمع مردم می‌رسانند. ҷаҳони имрӯз бо суръат пеш меравад. дар баробари илму техника, кашфиёту ихтироот, ҳамчунин соҳаҳои мухталиф дигар шуда истеҳсолот, коркард ва пешниҳодҳо низ тағйир меёбанд. махсусан дар соҳаи журналистика низ дигаргуниҳои куллӣ рӯзторӯз ба чашм мерасад. рушд кардани зеҳни сунъӣ, ба миён омадани технологияи навини соҳавӣ намояндагони васоити ахбори оммаро водор мекунад то ҳамқадами замон бошанд. ин ва дигар масъалаҳои мубрами соҳавиро гурӯҳе аз донишмандон олимон дар ҳамоиши илмӣ амалии байналмилалӣ ки дар шаҳри Бухтар баргузор гардид байни ҳам матраҳ карданд. ҳамоиши илмӣ амалии байналмилалӣ таҳти унвони нақши васоити ахбори омма дар шароити ҷаҳонишавӣ ва бархурди фарҳангу тамаддунҳо дар кохи фарҳангии донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Носири Хусрав баргузор гардид. ҳамоиши мазкур бо ибтикори кафедраи рӯзноманигории донишгоҳ рӯи кор омада. дар он беш аз 120 олиму муҳаққиқ, номзадҳои илми соҳаи журналистика аз саросари Тоҷикистон, ҳамчунин хориҷи кишвар ба хусус Амрикою Русия ва Беларусияю Ҷопону Узбекистон иштироки фаъолона доштанд. дар ин конфронс муҳаққиқон, донишмандони соҳаи рӯзноманигорӣ, публицистикашиносӣ, сиёсатшиносӣ доир ба ҳавлу ҳоли воситаҳои ахбори омма дар шароити ҷаҳонишавӣ вобаста ба трендҳо ё майлонҳои нави журналистикаи миллӣ, вобаста ба мақоми воситаҳои ахбори омма дар дунёи муосир ва вобаста ба нақши воситаҳои ахбори омма дар ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва давлатдорӣ маърузаҳои пурмуҳтаво ироа намуданд. ба гуфтаи масъулин, дар таърихи кафедраи рӯзноманигории донишгоҳ бори аввал аст ки ҳамоише ба ин сатҳи баланд бо ҷалби доираи васеъи намояндагони васоити ахбори омма ва олимону донишмандони сатҳи ҷаҳонӣ баргузор мегардад. аз ин рӯ иштирокчиёни ҳамоиши мазкур дар ин рӯз ба худ маълумоти заруриро дастрас намудаю баҳри пешбурди соҳа, махсусан омода намудани кадрҳои баландихтисос, рушди телевизионҳои ҷумҳурӣ суҳбату машварат намуданд. нақши воситаҳои ахбори омма дар ташаккули афкори созандаи мардум дар ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва давлатдорӣ, нақши воситаҳои ахбори омма дар татбиқи сиёсати давлатӣ дар соҳаи иттилоот бисёр муҳим арзёбӣ мешавад. имрӯз дар шароити ҷаҳонишавӣ воситаҳои ахбори омма вазифаҳои нав дар пеши воситаҳои ахбори омма ва ҷомеаи журналистӣ гузошта шуданд ва дар ин конфронс вобаста ба ҳамин вазифаҳо суҳбатҳои зиёд, маърузаҳои зиёд ироа гардиданд. дар ин ҳамоиши байналмилалӣ донишмандони соҳаи журналистика дар мавзӯъҳои фарҳанги журналистика, илм ва омӯзиш, дин ва васоити ахбори омма, тарбияи кадрҳои баландихтисос, тағйири услуби пешниҳод, ҳамқадами замон гаштани телевизионҳо, зеҳни сунъӣ ва истифодаи он ибрози назар карданд. ҷиҳати хеле хуби ҳамоиши имрӯза ин буд ки технологияи иттилоотие ки имрӯз инкишоф меёбад имконият медиҳад ки масалан на танҳо муҳаққиқон аз дохили ҷумҳурии худамон, балки аз кишварҳои дигар метавонанд тариқи онлайн иштирок кунанд ва имрӯз мо ҳамин чизро дидем. профессору донишмандони соҳаи журналистика аз донишгоҳҳои Русияю Беларусия ва Узбекистону Ҷопон низ давоми 2 рӯзе ки ин ҳамоиши байналмилалӣ доир гардид, тавассути Zoom ё худ интернет бо иштирокдорони чорабинӣ дар тамос гашта маърузаҳои худро пешниҳод намуданд.
роҳбарияти муассисаи давлатии таълимии коллеҷи милитсияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб ҷиҳати ошноӣ бо таъриху маданияти мавзеъҳои гуногуни кишвар ва баландбардоштани ҳисси ватанпарварии ҷавонон сайёҳати курсантонро ба осорхона ва мавзеъҳои таърихии ноҳияҳо роҳандозӣ намуданд. шарҳи ҳамкорони мо дар ҳамин мавзӯъ. бо мақсади баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ, шиносоии ҷавонон бо таъриху фарҳанг ва маданияти халқи тоҷик бо ибтикори раҳбарияти муассисаи давлатии таълимии коллеҷи милитсия дар шаҳри Кӯлоб ҳар моҳ курсантони коллеҷи мазкурро ба тамошои осорхонаҳо ва мавзеъҳои таърихии шаҳру ноҳияҳо сафарбар менамоянд. ин навбат курсантони коллеҷи милитсияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб ба тамошои осорхонаи таъриху кишваршиносии ноҳияи Ховалинг рафтанд. омӯзгорону курсантон дар ин осорхона бо таъриху маданияти сокинони ин гӯшаи диёр ошноӣ пайдо намуданд. кормандони осорхона дар бораи ҳар як нигора, таърих, пайдоиш ва мавзеъҳои таърихии ноҳияи Ховалинг, олимону пажӯҳишгарон ки солҳои тӯлонии таърихи ноҳияро омӯхтанд, маълумот доданд. ба иттилои раҳбарияти коллеҷи милитсия дар моҳҳои оянда ҳамин гуна чорабинӣ ва сайру сайёҳати курсантонро ба дигар ноҳияҳо ва мавзеъҳои таърихии кишвар ташкил менамоянд. ширинҷон сафарзода Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ховалинг барои барномаи Навид. طبق امر президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади муаррифии фарҳанги волои миллати тоҷик, эҳёи санъати миллӣ ва тарғиби он, арҷгузорӣ ба санъату ҳунари аҷдодӣ, баландбардоштани сатҳи касбии санъати мусиқӣ соли равон озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор мегардад. аллакай даври аввали ин озмун дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ идома дошта, довталабон дар назди ҳакамон ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳанд, аз ҷумла дар шаҳри Исфараи вилояти Суғд. дар кӯхи фарҳанги шаҳри Исфара даври аввали озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид. озмуни мазкур тибқи амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади муаррифии фарҳанги волои миллати тоҷик, эҳёи санъати миллӣ ва тарғиби он, арҷгузорӣ ба санъату ҳунари аҷдодӣ, баланд бардоштани сатҳи касбии санъати мусиқӣ, навозандагӣ, сарояндагӣ, маҳорати касбии ҳунари мусаввирӣ, ҳайкалтарошӣ, ороишгарӣ ва либосдӯзӣ, интихоби намунаҳои беҳтарини оҳангу суруд ва асарҳои рассомӣ баргузор мешавад. бо дастури бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳаҷми маблағи мукофот барои ғолибони озмун ду баробар зиёд гардида, барои озмун аз фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон 7 миллиону 680 ҳазор сомонӣ ҷудо карда шудааст. ҳамзамон мувофиқи тағйироти имсола дар озмун жанри академияи номинатсияи навозандагӣ ба ду қисм ҷудо карда шуда, иқдоми мазкур ба довталабон имкон медиҳад ки ҳунару истеъдоди худро дар навозиши созҳои миллӣ ва созҳои аврупоӣ нишон диҳанд. шумораи ҳамаи ғолибони ҷойҳои сеюм низ аз 2 ҷой ба 3 ҷой зиёд ва барои иштирокчиёни фаъолу соҳибзабқ имконияти бештари ба даст овардани ғолибият дода шуд. бинобар ин дар соли 2025 шумораи ғолибон 137 нафарро ташкил медиҳад ки нисбат ба соли гузашта 17 нафар зиёд мебошад. илова бар ин дар сурати дар даври ҷумҳуриявии озмун сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва шоҳҷоиза гардидани хонандагон ва донишҷӯёне ки дар муассисаҳои таълимӣ дар гурӯҳҳои пулакӣ таҳсил мекунанд, онҳо ба гурӯҳи ройгони таҳсил гузаронида мешаванд. мо аллакай имрӯз сеюмин шаҳру ноҳияи вилоят дидан намуда истодем, аъзои ҳакамони вилоятӣ имрӯз сеюмин шаҳру ноҳияҳо дар даври якум дидан намуда истодем. ман умеди комил дорам ки имсол низ намояндагони вилояти Суғд дар даври ҷумҳуриявӣ шарафи вилоятро ҳимоя мекунанд ва сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. ман умеди комил дорам. тибқи низомнома даври якум дар шаҳру ноҳияҳо баргузор гардида, довталабон дар ин даври озмун аз ҷониби гурӯҳи мутахассисони соҳаи фарҳанг муайян мегарданд. теъдоди иштирокчиёни даври якум бемаҳдуд буда, ғолибони даври якум ба даври дуюм ва ғолибони даври дуюм ба даври сеюм роҳхат мегиранд. дар шаҳри Исфара даври аввали озмун бо иштироки зиёди довталабон гузаронида шуд.
мардуми тоҷик наврӯзро дар давоми ҳазорсолаҳо ҳамчун оини беҳтарини миллӣ аз насл ба насл мерос гузоштанд. ин ҷашни бузург бо шарофати озодию соҳибистиқлолии ватан ва талошҳои роҳбарияти олии мамлакат мақоми байналмилалиро ба худ касб кард. аз ин рӯ сокинон дар тамоми гӯшаю канори тоҷикистон ин ҷашнро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мекунанд. ҳамкоронамон аз рафти баргузории чорабиниҳои идонам дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат гузориш медиҳанд. واقعا بزرگی و کهن تاریخی این جشن و با شکفتنها و رستنها جهان را تسخیر کرد. ҳунармандону санъаткорони театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар Наврӯзи Оламафрӯзро бо пешниҳоди барномаи рангини театркунандашуда ҷашн гирифтанд. Дақиқан саҳни театр имрӯз базмгоҳеро мемонд, ки сар аз таомҳои миллӣ ва шеъру тарона то ба рақсу бозию ҳаҷвияҳо дар он дида мешуд. шумо ки танҳо бошед, амаҷони мо ҳам дар хона танҳо он касро ба шумо медиҳем. тавре аз ин намоишномаи театркунандашуда маълум буд, ҳанӯз аз замони шоҳ Ҷамшед ин ҷашнро мардум ҳамчун рамзи пайванди ногусастани миёни табиат ва инсон, айёми покию сафо, муҳаббату дӯстӣ, эҳсону сахо ва бахшоишу самимият бо шукӯҳу ҷалоли хоса таҷлил мекарданд. наврӯзи аҷам ҷашнвораи аҷдодӣ ای از آمدنات سرفرازی دارم. бояд гуфт ки ин чорабинии идона инъикосгари анъана ва расму оинҳои суннатии наврӯзӣ буд, зеро ҳунармандон дар баробари рӯи саҳна баромадану ҳунаррамоӣ кардан дастурхони идона ороста анвои гуногуни миллиро пешкаш гардонида буданд. бо баланд шудани садои савту наво ва овози сарояндаҳои шинохтаи вилоят хурду бузург ба рақс баромада дар фазои сулҳу суботи кишвар хушу хурсандӣ намуданд. ҳамин тариқ кормандони театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонов бо ташкил ва баргузор намудани ин тадбири зебои фарҳангӣ тавонистанд соатҳои тӯлонӣ ба ҷамъомадагон фароғат бахшанд. дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар деҳаи Даҳбеди ҷамоати деҳоти тираи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҷалби соҳибкор Саттор Шарифов пули пиёдагард бо дарозии 50 метр сохта ба истифода дода шуд. иттилоъ доданд, ки Саттор Шарифов маблағи барои адои ҳаҷ пасандозкардаашро дар ин кори хайр сарф намудааст. баъди сохтмони пули мазкур мушкилоти сокинони чанд деҳаи ҷамоати мазкур дар раво ба маркази ноҳия осон гардид. инчунин мактабачагон метавонанд бе мамнуият дар ҳамаи фасли сол ба муассисаи таълимӣ раванд. дар ҳамин деҳа бо ҷалби соҳибкорон ва сокинон роҳҳои маркази деҳа сангфарш ва чароғон карда шуданд. тантанаҳои наврӯзӣ дар майдони наврӯзгоҳ баргузор гардид. кадбонуҳо аз ҳамаи деҳаҳои ҷамоат хони наврӯзӣ ороста хӯрокҳои хоси ин ҷашни ниёгонро омода карданд. суманаку оши бурида, далдаю дигар хӯрокҳо аз алафҳои баҳориро пешниҳоди меҳмонон гардониданд. раиси ноҳия ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин кулли ҳозиронро бо ҷашни наврӯзи байналмилалӣ табрику таҳният гуфта иброз доштанд, ки наврӯз ҷашнест, ки ба ҳар як хонадон суруру шодмонӣ меорад. дар рӯзҳои таҷлил аз ин ҷашн мардум дар баробари омодагӣ ба корҳои саҳроӣ ба ободонию созандагӣ камари ҳиммат мебанданд. натиҷаи ин аст, ки имрӯз дар деҳаи Даҳбед пули пиёдагард ба истифода супорида даҳо метр роҳҳо сангфарш карда шуданд ва ин корҳои ободонӣ дар саросари ноҳия идома доранд. дар ҳолати тантанавӣ ба як қатор соҳибкорони ватанӣ, ки дар корҳои ободонию бунёдкорӣ ба истифода супоридани иншооти таъиноти гуногун саҳм гузоштанд, сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия супорида шуд.
инчунин ғолибони озмунҳои даври вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар идомаи чорабинӣ ҳунармандон ва ҳаваскорон барномаи фарҳангӣ иборат аз суруду рақсҳо ва оинҳои ин ҷашни ниёгон пешниҳоди ҳозирон гардониданд. ба саҳна ворид гардидани баҳору наврӯз ба чорабинӣ ҳусни дигар бахшид. ҳунармандони шинохтаи кишвар ки ба наврӯзгоҳ омада буданд бо пешниҳоди барномаи фарҳангии сокинони ноҳия ва кулли ҳозиронро табрик намуданд. дар як гӯшаи наврӯзгоҳ мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор гардид ва паҳлавонон аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ва давлатҳои ҳамсоя дар он иштироку қувваозмоӣ карданд. шумораи паҳлавонони шинохта дар ин мусобиқа хеле зиёд буд ва мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ бо соҳибкорон барои ғолибон тӯҳфаҳои арзишманд ва шоҳҷоиза 2 автомобилро гузошта буданд. дар ниҳояти мусобиқа баъди ғолибияти соф ба ҳарифон шоҳҷоизаҳо насиби паҳлавонони беҳтарини ин мусобиқа Шариф Назриф аз шаҳри Кӯлоб ва Супидин Халилзода аз шаҳри Роғун гардид. тантанаҳои наврӯзӣ дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Шамсиддини Шоҳин идома доранд. омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии техникии шаҳри Ҳисор ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар саҳни муассиса бо садои карнаю сурнай, оростани хони наврӯзӣ ва тарғиби фарҳанги миллии тоҷикон дар фазои мутантани идона бо қалбҳои саршор аз меҳру муҳаббат ва таманниёти нек ба хотири фардои дурахшони Тоҷикистон таҷлил намуданд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор зимни боздид аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ, дастархони наврӯзӣ иборат аз ҳафсину ҳафшин, хӯрокҳои миллӣ, гӯшаи мероси ниёгон ва амсоли инҳо ки аз ҷониби муҳассилини муассиса ба маърази намоиш гузошта шуда буд, дидан карданд. гуфта шуд ки наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми ориёи табор буда, аз қадимулайём дар радифи дигар идҳои мардуми тоҷик аз ҷумла меҳргон, садда ва тиргон бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн гирифта мешуд. барои ҷаҳонишавӣ наврӯз саҳми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бениҳоят бузург мебошад. инчунин як қатор касбомӯзон ва омӯзгорон аз ҷониби шӯъбаи фарҳанги шаҳр бо ифтихорнома ва сипоснома ҷиҳати иштироки фаъолашон дар чорабиниҳои шаҳрӣ қадрдонӣ гардиданд. суруду таронаҳо дар васфи баҳору наврӯз дар фазои муассиса танинандоз гардида, дар гӯшаҳои гуногуни муассиса мусобиқаҳои варзишӣ роҳандозӣ гардид. ҳукумати мамлакат ҷиҳати рушди касбу ҳунарҳои суннатӣ тадбирҳои мушаххас меандешад. барои эҳё ва сайқал додани ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла барои занон имконияти зиёде фароҳам оварда шуд. ҳамин аст ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба рушди ҳунару ҳунармандӣ таваҷҷӯҳи хоса равона карда мешавад. сол то сол эҳёи ҳунарҳои аҷдодӣ дар ин минтақаи кӯҳӣ рӯ ба афзоиш дошта, марказҳои фурӯши маҳсулоти дастӣ зиёд мегардад, мегӯяд ҳамкори минтақавии мо Хосият Худоёрбекзода. бо фаро расидани мавсими сайёҳӣ ва фасли баҳори оламоро ниёз ва таваҷҷӯҳ ба ҳунарҳои дастии мардумӣ рӯ ба афзоиш дорад. имрӯзҳо ҳар як сайёҳи ба мамлакат ворид гардида нахуст аз макони ҳунармандӣ дидан намуда ҳатман армоғонеро харидорӣ менамояд ки он намунаи беҳтарин аз урфу одат ва рӯзгору тарзи зиндагии мардумони маҳаллӣ мебошад. ин аст ки имрӯзҳо марказҳои муаррифии ҳунарҳои мардумӣ ва нуқтаҳои фурӯши ҳунарҳои дастӣ дар шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои вилоят фаъолияти пурсамартариро ба роҳ монданд ва ба ташрифи ҳар як меҳмон ва сайёҳони хориҷиву дохилӣ дар ин мавсим омодагии пурра доранд. мусаллам аст ки дар даврони соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ки ибтикори пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, рушди ҳунармандӣ дар байни мардум ривоҷу равнақи тозаро касб намуд ва ҳамзамон ба тақвияти ҳунармандӣ қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 низ таъсири мусбии амиқ гузошт. айни замон агентии меҳнат ва шуғли аҳолии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо зирсохторҳои худ баҳри рушди ҳунармандӣ ва равнақи он миёни аҳолӣ тамоми чораҳои заруриро роҳандозӣ намуда истоданд. раёсати агентӣ дар ҳамкорӣ бо маркази таълимии калонсолон дар вилоят вобаста ба касб фаро гирифтани шаҳрвандони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо ҳунарҳои мардумӣ марҳила ба марҳила курсҳо гузаронида теъдоди ҷавонон бонувон
و زنانро бо ҳунарҳои мардумӣ дар марказҳои таълимии калонсолони шаҳру ноҳияҳо ба курсҳо фаро гирифта соҳиби касбу ҳунар гардида ҳамзамон соҳиби шаҳодатнома гардиданд ки ин шаҳодатнома ҳатто берун аз ҷумҳурии тоҷикистон нуфуз дорад. барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 бо мақсади эҳё ва инкишофи ҳунарҳои миллӣ ва муосир инчунин ҷалб ва ҳавасмандгардонии аҳолӣ ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти ҳунармандӣ бахусус барои дастгирии табақаҳои осебпазири аҳолӣ таҳия ва қабул гардидааст. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳунармандӣ ба як соҳаи маъмулу сирдаромад табдил ёфта ба ҳунарҳои тоқидӯзӣ, чакандӯзӣ, куртадӯзӣ, муҳрабофӣ, дуридгарӣ, сабадбофӣ, оҳангарӣ, чӯбтарошӣ, кандакорӣ, коркарди сангҳои ороишӣ ва нимқиматбаҳо инчунин ба сохтани ҳар гуна армоғонҳои ҷолиб дар бозори меҳнат талаботи зиёд аст. дар самти рушди соҳаи ҳунармандӣ дар ноҳияи Шоҳнон литсеи касбии техникӣ дар шаҳри Хорух бошад маркази ҷамъиятии Депамирӣ фаъолияти густурда доранд ки бо тамоми ҳунармандони вилоят ҳамкориро ба роҳ монда маҳсули зебои дастони моҳири онҳоро ба фурӯш мебароранд. дар толори варзиши донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабдулло Рӯдакӣ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба волейбол байни духтарон оғоз гардид ки дар ин тадбири варзишӣ ғолибони даври вилоятӣ ва минтақавӣ ширкат варзиданд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. дар асоси низомномаи баргузории мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар толори варзишии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ марҳилаи ниҳоии чемпионати Тоҷикистон оид ба волейбол байни дастаҳои духтарона оғоз гардид. дар ифтитоҳи ҳамоиши мазкур масъулини Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид доштанд ки мақсад аз баргузории мусобиқаи мазкур ин пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи намуди волейбол байни духтарону бонувон, рушди тарбияи ҷисмонӣ миёни занон ва ҳамзамон дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ ва муайян намудани узви дастаи мунтахаби мамлакат оид ба ин риштаи варзиш мебошад. ҳамзамон масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб низ иттилоъ доданд ки дастаҳои беҳтарини мамлакат баъди гузаронидани марҳилаи аввал дар шаҳру ноҳияҳо ва роҳандозии марҳилаи дуюм дар сатҳи минтақа ва вилоятҳо тавонистанд ки ба ин мусобиқа роҳ ёбанд. ҳамин тариқ дар рӯзи аввали мусобиқа дастаҳои Душанбе 1 ва вилояти Суғд дар бозии аввал бо ҳам майдондорӣ карда ба ин мусобиқа ҳусни оғоз бахшиданд. дар ин мусобиқа дастаи вилояти Суғд намояндагӣ кар шудааст. дастаи вилояти Суғдро асосан бонувони ноҳияи Ҷаббор Расулов ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки коллеҷи тиббии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар онҷо таҳсил мекунанд, донишҷӯён ва бонувон иштирок мекунанд. мақсад аз баргузории ин мусобиқа муайян намуди дастаи аъзои дастаи якачинии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. мо дар ин мусобиқа ҳоло ширкат карда истодем. мо ҳаракат мекунем ки дар ин мусобиқа ҷои намоёнро ишғол кунем. мақсад аз баргузории мусобиқа дӯстии байни якдигарии бонувони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар маҷмӯи ин мусобиқа варзишгаронро дар ҳайати даставӣ аз вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, 2 даста аз шаҳри Душанбе ва 1 даста аз минтақаи Кӯлоб дар ҳайати дастаи Хатлон 2 ширкат варзида давоми 5 рӯз сабқатҳоро идома медиҳанд. дар ҷанбаст дастаи ғолиб ва дигар ҷоизадорон муайян карда шуда аз ҷониби масъулини Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар дастандаркорон бо нишони ифтихорнома қадршиносӣ карда мешаванд. иттилоъ дода шуд ки беҳтарин варзишгарони мусобиқа ба дастаи якачини мамлакат шомил шуда барои иштирок дар бозиҳои байналмилалӣ зери роҳбарии мураббиёни мунтахаби Тоҷикистон ва машқу тамринҳои дастаҷамъӣ сафарбар карда мешаванд. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастӣ барномаи иттилоотии навед. барномаамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома дорад. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.